Yeah, that's not funny. салом дӯстон, ман Садиқ ва ин забонамоз. Инак имрӯз мо бо шумо фарқ байни ду калимаҳои бо ҳам монанд фан ва фанниро меомӯзем. Калимаи фан худ дар забони тоҷикӣ исм аст ва он ҳамчун хуш, хушӣ, хушҳолӣ тарҷума мешавад. Масалан, it's fun to be there. Дар ин ҷо будан бисёр хушҳолист. ё ки we have a lot of fun places to go in our town. мо ҷойҳои барои хушгузаронӣ бисёр дорем дар шаҳрамон. This trip was so fun. ин сафар бисёр аҷиб буд, ғариб буд. ва дар навбати худ фанни ин сифат аст, яъне хандаовар, чизе ки боиси хандаи касе мешавад. Масалан, he tells funny stories. Вай ҳикояҳои хандаовар медонад. Ин ки it's not funny. ин хандаовар нест. Yeah, that's not funny. There's no funny moments in this movie at all. Дар ин филм ягон лаҳзаи хандаовар нест. маънои дигари калимаи фанни аҷоиб аст, яъне it was a funny thing. ин бисёр як чизи аҷоиб буд. I have a funny dream last time. ман шаб бисёр як хоби аҷиб дидам. окей, дӯстон, ин буд забономӯз ва фарқ байни калимаҳои фан ва фанни. То дарсҳои оянда. Bye.